Так, просто я бро интересно. Мегум и боемоло чӣ нивисондаги боши итни тарбуза? Ҳамин танаш танаш нивисидия. И ҳарфҳои арабӣ нивисондагия? ҳарфи нунҳо арабӣ мешавад. На самом деле На ҳамчунак ки сурат бигира ки метавонед. хушрӯ будане ки дуртар хушрӯ метавонад. Ана дидем тривай хушрӯ метавонад. Ана калон хушрӯ мефаҳмад. ир даст ки дикшидагӣ нестан ака? Не бродере, муҷизи парвардигор худш провардига ира. Дори самод нагоҳ кунам чӣ хеле? Ямина ямин Аз через сурат телефон нигоҳ кунӣ? чӣ? Немехи немехи нигоҳ кунӣ. Калон Ана диди калон метавонад те навишта. Те ини ду нота мобаш те. Ини се меша. ини чи Ини ду нота ям те мега. Бо я нота бошад нун меша. Нун алиф зарно меша. Син бача ҳарфай вон. ҳарфе ини хелди ҳарф мебия. Ана те о. Те. Ини хелди Те ҳарф меша те. Се о со. Он меша. чӣ мехони амир боемулло то? Саббаи бо худованд донад ака ҳам буди ки дури донаи тарбузам бурундига яъне ки тарбузам хеласа. чанд та дори акаи? Ам ятай. Ятай бо ятай дига ҳасад хритай. Сохти хрити ҷаҳон. хирти ҷаҳонӣ Гирд оваю. Ина мобаиш ҳамин хритада наста медели хрита. Хаста. не Бахудо. ҳар сол мебуроя? Вай хону не ака хай ака пар намбуронду буд. Неш яке. Амуҷу мери боз зимин аҷаб ҳилайда. Буҷдай. О қисос дорад гиритико. шу на самом деле фаҳмидем ки намиҷаш маълуме ки заводское мехиё кардам раи сохторе ки сохтор Не,